бо саломи гарм аз прагаи боронӣ ба ҳамаи дӯстон ва бинандагони бениҳоят гиромии радиои озоди навиди бомдодиз тақдими шумо дар ин субҳ ва бо хабарҳои тозаи тоҷикистону ҷаҳон соат ба вақти прага расо 7афт аст ва қабл аз он ки ман шаҳлои гулхоҷа ба хабарҳо руҷӯъ кунам аз бодуҳаво мегӯям ки низ ба кору зиндаги бетаъсир нест ҳамон гуна ки гуфтам дар пойтахти ҷумҳури чех ки аз ин ҷо бо шумо суҳбат дорам борон меборад ва ҳаво дар ҷароёни рӯз то с дараҷа гарм мешавад маскав макони будубоши аксарияти муҳоҷирони тоҷик низ ҳавоборонист ва ҳамин гуна ҳарорат то 23 дараҷаро ташкил медиҳад дар душанбе ҳавои имрӯз софу беғубор хоҳад буд ва рӯзона то 35 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст вазорати дифои тоҷикистон мегӯяд рӯзи чда август дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон машқи муштараки низомии тоҷикистону чин баргузор мешавад дар ҳоли ҳозир дар размоишгоҳи ҳарбии вазорати дифои ҷейлондии шуғнон ки дар баландии сенҳазр метр аз сати бар қарор дорад тамрини муштараки нирӯҳои ҳавоӣ ва пиёданизоми тоҷикистону чин шурӯъ шудааст дар ин размоишгоҳ ҳавопаймоҳои ҷангӣ тангҳу зиреҳпӯшҳо ва қисмҳои ҳарбии пиёдагард ширкат доранд нозимзода аз размоишгоҳи ҷелонди рӯзи с август ба радиои озодӣ гуфт ҳадафи ин машқи низомӣ мубориза бо гурӯҳҳои террористиву тундрав буда дар ҳолати пеш омадани хатари мазкур роҳҳои мубориза бо он таҳрӯзи шуда иқдом карда мешавад дар ин машқи низомӣ аз ширкати ҳайатҳои ҳарбӣ ва нирӯҳои пиёданизому зидди ҳамлаҳои ҳавоии чин хабар дода мешавад вале дақиқ намегӯянд ки чӣ теъдод сарбозони ин кишвар ҳузур хоҳанд дошт дузви як хонавода дар шаҳри кӯлоб бар асари заҳролудшавӣ ҷонбохта ва ду тани дигар дар бемористон бистарӣ мебошанд табибон мегӯянд ки ин афрод аз истеъмоли хӯрок заҳролуд шуданд нишонаҳои заҳролудшавӣ дар ин чаҳорсокини деҳаи пистамазори ҷамоати даҳанаи кӯлоб баъдаз зури ҳаф август мушоҳида шудааст холмаҳмад бозоров яке аз наздикони ин хонавода дирӯз дар суҳбат ба радии озодӣ гуфт ки рӯзи ҳафту август писари амакаш раҳмоналии нуздаҳсола гирифтори дарде шуд бар асари он фавтид худи ҳамон рӯз таманнӯи шонздаҳсола хоҳари раҳмоналӣ ҳам бо ҳамон нишонаҳо худро беҳузур иск кард ва замоне ки ӯро ба бемористон интиқол доданд маълум шуд ки ӯ низ заҳролуд шудааст таманнӯ рӯзи шанбеи даҳи август даргузашт хулмаҳмад сафаров дар идома гуфт ки янгаш сафармо ва писари хурди амакаш эмомалии сездаҳсола дарбемористони вилоятӣ дар кӯлоб бистарианд ва вази саломатияшон вазнин арзёбӣ мешавад дар бемористони вилояти кӯлоб ба радии озодӣ гуфтанд ки натиҷаҳои ташхис имрӯз муайян хоҳад шуд ва маълум хоҳанд кард ки ин афрод чи гуна заҳролуд шуданд ба гуфтаи сартабиби ин бемористон давлатали атоев ин модар ва сефарзандаш дақиқан аз хӯрок заҳролуд шуданд аммо ҳоло маълум нест ки аз кадом хӯрок ва чӣ гуна аммо оилаи бозоровмд духтури хонадон дар бемористон то фарзандонашон дар бемористон ҷо надоданд табибон ба вазъи онҳо таваҷҷӯҳ накарданд бино ба тарҳи нави вазорати адлияи тоҷикистон гунаҳгорони шиканҷа аз ин бабат мумкин аст то 2д сол зиндонӣ шаванд то куҷо сахттар кардани ҷазо шиканҷаро аз тоҷикистон решакан хоҳад кард ин дувумин қадами давлати тоҷикистон дар шадидтар кардани ҷазо барои шиканҷа мебошад пештар моҳи феврали соли равон ҳукумати тоҷикистон гуфт гунаҳгорони шиканҷа ва бадрафторӣ бо боздоштшудаҳоро аз ҳама гуна авф маҳрум хоҳанд кард таҳлилгарон сахттар шудани муҷозот барои омилони шиканҷаро қадами хуб медонанд аммо мегӯянд сахт кардани ҷазо ба танҳоӣ наметавонад мушкилро ҳал кунад тарҳи ислоҳшудаи кодекси ҷиноӣ ки ҷазои сахтро ба он ворид карданд дар вазорати адлия таҳия шудааст ва онро баррасӣ ба ҳукумат пешниҳод карданд як мақом дар вазорати адлия дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфт ҳама ниҳодҳо ба ин лоия ризоят дода қарор аст он рӯзҳои наздик ба парлумон фиристода шавад фелан моддаи 43 иловаи яки кодекси ҷиноӣ барои шиканҷа азб то 5азор сомонӣ ҷарима ва ё аз ду то 5 соли зиндонро пешбинӣ кардааст дар сурати қабули тағйироти нав аз ин модда ҷаримаро мебардоранд ва муҷрим барои даст задан ба шиканҷа аз 5 то ҳ сол зиндонӣ хоҳад шуд инчунин қонун барои такроран даст задан ба шиканҷа гунаҳгорро то 2 сол ба зиндон маҳкум мекунад ҳамсбати модар тасси кард ки тасмими сахттар кардани муҷозот барои шиканҷа дар пайи зиёдшудани шикоятҳо аз ин зуҳурот ва талаби созмонҳои байналмилалӣ гирифта шудааст масъулони эътилофи зидди шиканҷа ки созмонҳои ҳомии ҳуқуқро муттаҳид мекунад мегӯянд дар ним соли аввали соли равон ба созмони онҳо 2с шикоят аз шиканҷа ворид шудааст узбекистон тоҷикистон ва чин мехоҳанд интиқоли молро ба воситаи масири нави тирмиз душанбе кошғар бароҳ монанд чанд рӯз пеш барои санҷиш дар ин масир корвони мошинҳо ду мошинӣ аз ҳар кишвар ба ҳаракат даромад расонаҳо бо истинод ба вазорати нақлиёти ӯзбекистон хабар доданд ки масири мазкур 12 кмт тӯл дорад ҳадафи асосии ташкили масир тақвияти интиқоли мол ба воситаи мошинҳо аз чин ба кишварҳои осиёи марказӣ ва баръакс астҳамчунин он яке аз роҳҳои алтернативии дигари интиқоли молҳои ӯзбекистон тавассути бандарҳои чин ба кишварҳои севум мебошад мегӯянд масъулони вазорати нақлиёти ӯзбекистон ширкати муштараки чину ӯзбекистон silkroinrna мои сентябри соли гузашта интиқоли молро ба воситаи масири тошканд андиҷон уш эркштам кошғар ва баръакс ба роҳ монда буданд президенти ӯзбекистон шавкат мирзиёев моҳи марти соли равон барои афзоиши тавонмандии аи ҳамлу нақли кишвараш харитаи роҳеро тасдиқ кард харита аз ҷумла ташкили ҳаракати санҷишии мошинҳо дар масири ӯзбекистон тоҷикистон ва чинро пешбинӣ мекунад ба эҳтимоли зиёд сафири амрико дар кореяи шимолӣ стивен биган аз тарафи президенти амрико доналд трамп ба мақоми сафири ин кишвар дар русия пешбарӣ шавад мансабдорони қасри сафед ба хабаргузориҳои ғарбӣ гуфтанд ки сею октябр сафири кунунии амрико дар русия собиқ волии аёлати юта ҷон ҳансман маскавро тарк мекунад ва ба эҳтимоли зиёд номзадиашро ба мақоми волии аёлати юта бори дигар пешбарӣ хоҳад кард биган коршиноси маъруф дар умури русия дар маъмурияти президенти собиқи амрико ҷорҷ буш ҳамчун мушовири шӯрои амнияти миллӣ ва конгресс ифои вазифа кардааст ӯ ба забони руси озод ҳарф мезанад аз соли 204ум баъди ишғоли ним ҷазираи қрим аз сӯи русия робитаҳои москав вашингтон сард шуд ва вашингтон бар зидди москав таҳрим ҷорӣ намуд вазорати кишоварзӣ саноати ғизоӣ ва обёрии қирғизистон лоиҳаи манъи истеҳсол ва фурӯши машруботи неруафзоро ба баррасии умум гузошт дар лоиҳя омадааст ки русия соли 2017 машруботи омехта бо алкоҳол ё спирти этил ва маводи неруафзоро манъ кард ва дар ҳоли ҳозир зиёнҳои ин нави машрубот таҳқиқ мешавад ба иттилои вазорати кишоварзии қирғизистон ҳамин гуна маҳдудият дар қирғизистон низ роҳандозӣ хоҳад шуд қонуни қирғизистон дар бораи танзими давлати истеҳсол ва фурӯши алкоҳоли этил маводи алкоҳолӣ фурӯши чакана ва истеъмоли маводи алкоҳолии нероафзо ва машруботи сабук низ пешбинӣ мешавад ки истеҳсол ва фурӯши машруботи сабуки нерафзоро манъ мекунад падари саивали шафиев ҷавони сиюяксолаи тоҷик ки раҳбари ҳалқаи диишт дар афғонистон номида мешавад мегӯяд чанд сол пеш талош кард писарашро ба тоҷикистон баргардонад вале натавонист рауф шафиев сокини деҳаи лолагӣ дар нӯҳияи ҳисо рӯзи дувоздаҳу август дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфт писараш саивалӣ дар нуздаҳсолагӣ ва соли дуҳазоруҳафтум барои таҳсили улуми исломӣ ба покистон рафт ва дигар барнагашт бино ба гузоришҳо ҳалқаи хуросон дар гурӯҳи давлати исломи дар афғонистонро азз саивали шафиев раҳбарӣ мекунад ки тахаллуси муовияро дорад дар як гузорише ки ба шӯрои амнияти созмони милал пешниҳод карданд омадааст ҷангҷӯёни ҳалқаи хуросон дар дииш тақрибан дусад нафаранд ва саивали шафиев ҳоло дар вилояти нангарҳор фаъолият мекунад ва узви шӯрои раҳбарии созмон аст саивали шафиев танҳо синфи номи мактаби деҳаи лолагиро хатм кардааст ва ба гуфтаи ҳамдиҳагонаш баъдан мактабро тарк карда ба омӯзиши ислом машғул буд мақомоти интизоми соли 2015 саивали шафиевро таҳти ҷустуҷӯ қарор доранд он замон ӯ танҳо ба ду банди кодекси ҷиноӣ ташкили иттиҳёди ҷиноятӣ ва ташкили иттиҳёди экстремистӣ гумонбар мешуд баъдан дар парвандаи ӯ моддаҳои дигар омодагӣ ба ҳамлаҳои террористӣ ва зархаридӣ илова гардид мақомоти тоҷикистон гуфтанд ки бештар аз дуҳазор шаҳрванди кишвар дар ироқу сурия рафтанд ва бисёре аз онҳо ба сафи гурӯҳи дииш пайвастанд дар ин миён сайвали шафиев дувумин шаҳрванди тоҷикистон аст ки аз ӯ ба ҳайси яке аз фармондеҳони дииш ном мебаранд дар гузашта гузоришҳое буд ки гулмурод ҳалимов фармондеҳи фирории нируҳои вижаи вазорати умури дохилӣ вазири ҷанг дар дииш таъин шудааст ҳарчанд ин хабарро ниҳодҳои иттилоотӣ таъид накарданд ва албатта хабари варзиши низ ҳаст дастаи мунтахаби ҷавонони зери нуздаҳсолаи тоҷикистон дар бозии дуввумаш дар мусобиқоти қаҳрамони анҷуманифутбои худ кафа мунтахаби ҷавонони афғонистонро бо ҳисоби се бар як шикаст дод бозии даври сеюми мусобиқот миёни дастаҳои мунтахабии ҷавонони зери нсолаи тоҷикистон ва афғонистон шаби д август дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе баргузор шуд ба ин тартиб баъди натиҷагирии се рӯзи бозиҳо дастаҳои мунтахаби ҷавонони тоҷикистон ва эрон ки шаш имтиёзо гирифтанд дар ҷадвали мусобиқот мутаносибан дар ҷойҳои яум дувум қарор доранд мунтахаби афғонистон бо ду имтиёҷо ро касб намуда аз дастаҳои ӯзбекистону туркманистон бо як имтиёзӣ дар зинаҳои чрупум ҷойгир шуданд дар даври чоруми мусобиқот ки имрӯз 1с август доир мегардад дар варзишгоҳи марказии душанбе нахуст эрон бо афғонистон ва баъдан ӯзбекистон бо тоҷикистон бозӣ хоҳанд кард бояд гуфт ки мусобиқоти қаҳрамонии кафа 2019 миёни дастаҳои мунтахаби ҷавонони зери нудсола аз марҳилаҳои омодагии мунтахаби ҷавонони тоҷикистон ба мусобиқоти интихобии қаҳрамонии осиё 2020у мебошад ки аз дю то 6 октябри имсолд дшб барпо мегардад мунтахаби ҷавонони тоҷикистон дар гурӯҳи с бо тимҳои сурия лубнон ва малдив раобатмекунад ва албатта дар поёни суҳбат чун ҳамеша аз қурби асори хориҷӣ барои имрӯз мегӯем ки аз сӯи бонки милли таъин шудааст ва ба ҳамин тартиб длла9 сомони чс дирам ву1 сомониву57 дирам ва 1азор рубли русӣ баробар аст ба 44 сомониву 1 дирам яъне мисли рӯзи гузашта бетағйир мондааст қурби рубли русӣ ташаккур ба якояки шумо бароон ки то чанд дақиқа бомо будед ва хабарои тозароазр оздшунидед ва ман ҳамаи шуморо дар давоми рӯз албатта бо хабарҳои тоза ва гузоришҳои ҷолиб мунтазир мешавам дар yютюб нахуст сархати хабарҳои рӯз тақдими шумо мегардад бомо бошед ва рӯзи хуб